Исхата ки дар даври гузашта ба даст меоранд дар даври гузашта. Садои шакидовар баланд мешавад аз маркази майдон рақобатро оғоз карданд бозигарон ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба таври пурра ба ҳаятои дастаҳо ва шурӯъ мекунем аз ҳайати тими Исхата ҳамчун дастаи мизбон дар ин рақобат. Тими Истиқлол ду дастаҳои ба ҳисоб мерафтанд ки омодагӣ хеле хуб диданд. худе бозӣ вайрон намешавад муқобили Нозим Бобоҷонов, вале Муҳаммадҷон Раимов метавонад ҳамларо идома бидиҳад. дар ҷаримагоҳ бо топ қарор дорад. Партоби ӯ зарба ва тӯб ба судури дарвоза бармехӯрад. ҳоло бубинед ки Дмитрий чӣ гуна насажро наҷот дод. шояд он ҳолат тасодуфӣ буд. ҳаракати ӯ ба марказ аз канори рости хати ҳуҷум бозигарон инҷо дастгирӣ намекунанд. Далер Назаров маҷбур шуд ки баъдан пас биҳад ба Аким. иштибоҳи навбатии бозигари Исхата ва фурсат барои футболбози дастаи равшан аст. оё дар ин ҳолат гол зада мешавад ё не? Аммо на, чӣ гуна иштибоҳ кард Бахтиёр Зарипов. бештар аз як дақиқа дигар вақт доранд дастаҳо. партоби Саёд ба хати ҳамла. Муҳаммадшарифи Саидхоҷа метавонад тӯбро нигоҳ дорад. Оибек Абдулғафоров ҳаракати хуби ӯ партоб ба дохили ҷаримагоҳ. фурсат барои зодани зарба ба ҳолати хавфнок, аммо дарвозабони Равшан тӯбро гирифт. Раҳматзода партоби навбатии ӯ. фурсат барои задани зарба ҷониби дарвозаи Исхата ва дар дақиқаи аввали хизми дуввум ҳисоб кушода мешавад. Бахтиёр собиқ бозигари дастаи Исхата аст. ба ҳамин хотир голи задаи худро ҷашн намегирад бар муқобили тимаш ва аз мухлисон маъзарат мехоҳад барои ин. Аммо ӯ дар нимаи аввал имкониятро аз даст дода буд. ва акнун дар хизми дуввум дар хати ҳуҷуми мураввон тӯбро мегиранд. бубинед саҳнаи такрорро чӣ гуна имсол буд аз ҷониби Раҳматзода ва ин сабаб шуд ки тӯб ба дарвозаи дастаи Исхата баъдан муворид карда шавад аз ҷониби Бахтиёр Зарипов. ҳисоб акнун ва равшан аз ин имконият чӣ гуна истифода мебаранд. чанд нафар дар назди тӯб қарор доранд. Юрий, Нозим Бобоҷонов, зарбаи ӯ сейви дарвозабон ва ин ҳолатро бартараф мекунад Дмитрий. зарбаи кунҷӣ Муҳаммадҷон Раимов дарҳол ба кунҷи майдон мештобад барои ишро кардани зарбаи кунҷӣ. Евгений дар ин ҳолат тӯбро баргардон. акнун аз инҷо медид. биёед нигоҳ кунем. хуб, инҷо боз мо вар дорем ва довар бозам таваҷҷӯҳ мекунад ба экрани вар ва шояд ки қарори худро бозам иваз кунад ба монанди оне ки баъди пеналти ӯ қарорашро тағйир дода буд. партоб ба дохили ҷаримагоҳи Исхата. фурсат барои задани зарба ҷониби дарвоза. боз як имконияти дигар, аммо аз ин ҳолат истифода намебаранд бозигарони Равшан. боз як зарбаи дигар. ин дафъа хеле баланд буд зарбаи задаи Нозим Бобоҷонов. аз ду нафар халос мешавад ва аз 4 бар 3 шумораи бозигарон ҳамлаи дастаи Исхата. пас ҷониби Фатуллоев дар ҷаримагоҳ метавонад партоб кунад. паси замини ӯ зарба ҷониби дарвозаи Равшан. чӣ гуна фурсатро аз даст додан бозигарони Исхата дар лаҳзаи охир. фурсати тиллоӣ буд барои бозигарони Исхата. Саёди Ковузшо. акнун садои иштакидовар баланд мешавад. дӯстони арҷманд дар дақиқаи 100-уми рақобат ва ҳисоби ниҳоии ин бозӣ 1-1. тими Равшан баъд аз ин рақобат шумораи имтиёзояш ба 6 мерасад ва дастаи Исхата бошад дар як бозии мушкил дар хонаи худ як имтиёз касб мекунад ва шумораи холҳои даста 4 мешавад. баробар мегардад бо дастаҳои Равшан, Хуҷанд ва Куктуш. хуб, бо инҷо гузориши мустақими хешро ба анҷом мерасонем. ман Иномиддин Аҳмадзод будам бо шумо бо ҷамъи ҳамкорони техникиам ва то ин роҳи дигар сарбаландо.